салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Бисёри бародарои ғарибмон хоҳиш карданд ки Мерседес H-ка ба навор бигирен, Toyota Corolla ба навор бигирен. Ина марҳамат бародаро, касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. Дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp равон кунед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Дӯстони азиз, яке мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2001, объёми мотори 1.3 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растамошкашидагиай. Дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин ҳолаташ хуб, яксола ҳуҷҷат, 4 баллон нав, кондитсионер, яхча, ходовой соз, срочна фурӯшӣ. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 56 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 353 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. Дуюм мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2002, объёми мотори 1.3 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст ҳолаташ нағз 10 литр қати 140 км мегардад, моторшаш нағз мекашад, гази евро 4. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 45 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 284 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. сеюм мошини фурӯшимои Mercedes-Benz V124 мебошад ки соли бароришаш 1989, объёми мотор ДВД, сӯзишвориш дизел, коробка передачаш механика, растамошкашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст яксола техас мотор дорад, ходовой ҳамаш навай, мотораш сечка, дизел дорад, 6.7 литр, 100 км расход. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 25 500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 161 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. чорум мошини фурӯшимои Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 2000, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, задагӣ пусидагӣ надорад, учёт баровардагӣ, мотораш 100%, баллонош 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 35 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 221 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. панҷум мошини фурӯшимои Mercedes-Benz мебошад ки соли бароришаш 1994, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинча ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 40 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 252 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. шашум мошини фурӯшимои Mercedes-Benz мебошад ки соли бароришаш 1998, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб аст, задагӣ, пусидагӣ, бридагӣ нест, кондитсионер ях, мотор соат, коробка зур, тонировка яксола, баллоно 70%, гази евро 4. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 347 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳафтум мошини фурӯшимои Mercedes-Benz мебошад ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ, пусидагӣ надорад, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 33 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 208 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳаштум мошини фурӯшимои ВАЗ 21099 мебошад ки соли бароришаш 1993, объёми мотори 1.7 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамошкашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, солаш 1993, кузов беҳад тоза,
задагӣ умуман надорад. алиш ба 07 014 010 састаяниш соз. хулоса мошин оддушия беҳуда занг назанен, ҳуҷҷат бучидагия биё мошина бин савдо дар болои капот як муомилаи хуб мекунем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 13500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 85000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. наҳа мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли барорӣ 6999, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 39000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 246000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. даҳум мошини фурӯшимои Opel Astra F мебошад ки соли барорӣ 6997, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. пусидагӣ умуман надорад. вагони як дастгаштагии бензин холи, газа умуман дидагӣ нест. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 28000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 176000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 11 мошини фурӯшимои Opel Astra F мебошад ки соли барорӣ 6996, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. мотор хадавои зури бадай. документош нав кардум як ҳафта пеш. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 20500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 129000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 12 мошини фурӯшимои Smart Ford Во мебошад ки соли барорӣ 6998, объёми мотор 06, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растамошкашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. задагӣ пусидагӣ надорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 23500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 148000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 10 мошини фурӯшимои Opel Vectra B мебошад ки соли барорӣ 6996, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 94000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 14 мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли барорӣ 6999, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат, растамошкашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 40000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 252000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 15 мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли барорӣ 6998, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кондитсионер кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 36000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 227000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 16 мошини фурӯшимои ВАЗ 2115 мебошад ки соли барорӣ 16004, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. яксола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 17500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 110000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 17 мошини фурӯшимои ВАЗ 2115 мебошад ки соли барорӣ 16005, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад. ранги эшёи вандамай карочи зури бадай. бо телефон устша гап мезанем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 9000 сомонӣ.
ба рубли ҳозира гардонем 57000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 18 мошини фурӯшии Opel Zafira мебошад ки соли бароришаш 1999, объём мотори агаш, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагие. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 баллон нав гази евро 4, климат контрол, обогрев, сидени 4 дарш электропакет, кожни салон, задни камера, магнитофон. хулоса мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 49000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 309000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.